салому алейкум дӯстони азиз. Дӯстон, барои ҳама салом. Мо тасмим гирифтем минбаъд дар канал беҳтарин видеоҳоро ҷой дода бошем, беҳтарин наворҳоро. Минбаъд аз ин пас метавонед шумо дӯстон беҳтарин роликҳо, беҳтарин клипҳо, беҳтарин видеоҳои тарбиявиро дар канали мо дарёбед. Минбаъд анимин наворҳоро барои шумо пешкашу намоиш дода бошем. хуб, барои ҳаматон сеҳатмандиву саломатӣ, умри дарозро хоҳон ҳастем. Бигзор худо кунад ки ба орзуҳою умеду мақсадҳо расед, моро пайгирӣ намоед, хуб дастгирӣ намоед. беҳтарин видеоҳоро мо барои шумо пешкаш